ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, абҳавохоҳарои қадрдон, имрӯз ман мехоҳам ки камтар хати шумо ҳамсӯҳбат шавам. Так кашидоб мо баровардагим бо ман шумода пулҳои сниматкадагӣ ман нишон медиҳам. Ин маъное вай надорад ки мисол ман таъриф мекунам ё ки ман нодидаям. Не, чиқадр ба ҳама шумо маълуме, ман дар компанияи Фаберли кор мекунам, духтарҷонон. Так ман рафтам имрӯз, так инҷа камтар дига хайр. Ман рафтам имрӯз пулҳома аз банкомат снимат кардам, пулҳои Фаберли. Ман дига ягон даход надорам, фақат дар Фаберли ман кор мекунам. Так 2 сол мешавад қариб ки фақат дар Фаберли кор кардистам. Не пулҳои як 3 каталог кор кардагӣ ман. 3-4 каталог аз 500 000 зиёдам. Ин афа духтарҷонон. Реальни пулҳоам, ягон ҷои фанду фиребш нест. Ман рафтам так снимат кардам пулҳома. Так имрӯз бо як духтараке ки канали мо тамошо мекунад, як обуначӣ бугум. Вохӯрдам. Шавҳарам мега ки дар Фаберли пурсид, мега ки афаҷонам кули Фаберли ростай. Шавҳари ман бовар намекунад, мега ки не намешава, фан мекунад, хеле. Фан нест, ягон фиреб нест, ягон дуруғ нест. Агар дуруғ мешад, фанду фиреб мешад, ман худам намеомадам, кор намекардам. Моро таклиф карда дидам вақтшда. Омада кор кардем. Ман вақте ки дар Фаберли кор намекардам, реклама мекардам, духтаракое ки дар Фаберли кор мекунам. Реально ман нигоҳ кардам, дидам ки чӣ қадар духтараку пулҳои навс кор мекунанд. Ман ошо шудам, мисол нишон медодам. Ман ҳайрон мешудам, вақте ки бес ман худам кор мекунам дар Фаберли. Ман мехоҳам ки зиндагима навс кунам, ояндаи фарзандонам хуб кунам. Аз ягон чиз танқисӣ накашам, чизе бихӯрам бипӯшам. Ин мехоҳам. Ин пулҳоро ман снимат кардагим, озид дарҷаи 500 000 зиёда, 550 000 дида. Насиб боша дидем дорам ки як машин бихарам худам. Худо хоҳад машин нав мегирам. Агар ки нараса бо гӯша пул мемонем. Ин мехоҳам ҷонакои ман. Бо нишон метавонам шумо бо снимат мекунам. Худо хоҳад мебинем. Агар шумо бихоҳед ки соҳиби хеле пулҳо шавен, соҳиби хеле маблағҳо шавен, дар 20 рӯз, мисол духтаракое ҳастанд ки дар 20 рӯз ба даст меорам хеле пула. Ман хеле 3-4 каталог да 500 чанд сом ба даст овардагим. Духтаракое ҳастанд ки дар як каталог чанд баробар боз зиёд ба даст меоранд. Мумкин аст баъзе бинависанд ки ман дар Фаберли кор кардам, ин чи наштам, ҳамаш дурӯғ аст. Ӯ коре кардагӣ шумо кор намед духтарако. Коргар ба коргар дорад. Коргари ҳастае ки 24 соат телефон ай дасташ намемонад. Мисол хушаш ба телефони аст, ба корбори хонани ҳастае. Ана одам действительно коргар ҳисоб мешавад, действительно пули навс кор мекунад. Духтаракое ҳастанд ки тамбалӣ мекунанд, кор намекунанд, просто як магазинро барои хонашон харид мекунанд ва ё ҳамчунон коргар мегиранд. Шумо коргар нестед. Агар действительно шумо кор кунед, действительно кор кунед, ягон духтараке ман надидам кор карда бошад, соҳиби пуло нашуда бошад. Иншоалло ки мешавем, агар кор кунед навс. Барои ҳамин шумо наставники навс дар коре ки ҳамаи роҳи кора шумо омӯзад аз дуруст кардани, дуруст кор кардана. Ман метавонем ки дар хамаи дар бодои экран будагӣ дар WhatsApp ман нависед. Иншоалло ки ҳамаи кора ман шумо меомӯзам. Иншоалло ки як кор карда соҳиби хеле маблағҳои калон мешавем. Шумо ҳам соҳиби хона буда, соҳиби мошин, соҳиби мисол чизе ки бихоҳем, ҳар як духтараке ки мисол ҳамроҳи мо кор мекунад, дар дил як орзу доранд, мақсад монда, дар пеши худшон цел монда, компания Фаберли меоям. Ягон ҷои фанду фиребш нест. Агар фанду фиреб мешуд, ман худам 20 сол дар государство кор мекардам, дар кори давлат намеомадам, дар Фаберли кор намекардам. Яъне ҳули 2 соле ки ман дар компания Фаберли кор кардистам. Ман дигар ягон ҷои дига кор намекардам. Ҳамаи пуло чиста аз пули компания Фаберли кам.